тариқ сабақ медиҳад мутолиа рӯшанфикрӣ ва ё худ ҷои Суқроти бузург мефармояд ки касе 3000 сола таърихи гузаштаи худро намедонад, имрӯз барои оламиён чизе гуфта наметавонад. бо баёни ин ибораҳои зебо дуруд мегӯем бинандагони азиз. силсила барномаи Гулчин аз таърихи тоҷикон аст манзури шумо. барномаи мазкур аз рӯи шоҳасари тоҷикони академик Бобоҷон Ғафуров сафт ва таҳия мегардад. имрӯз дар барнома устоди донишгоҳи миллии Тоҷикистон, доктори илмҳои таърих профессор Зикриё Акрамиро даъват намудем. хуш омадед устод ба барнома. саломат бошед. ташаккур. зери мафҳуми фарҳанг мо бештаран таърих, анъана, адабиёт, санъат, илм, урфу одат ва дигар арзишҳои умумимиллиро мебинем ва мешиносем. ва мавзӯи мо албатта имрӯз рабт мегирад ба фарҳанг, таърих, илм, забон, адабиёт ва дигар соҳаҳои муҳим, меъморӣ ҳатто дар аҳди давлатдории салҷуқиён асри 11 то 13. яъне ниёгони мо, тоҷикони мо аз асри 11 то ба 13 чӣ фарҳангу таъриху илму маънавиёту маориф дар рӯи даст доштанд. устод Бобоҷон Ғафуров ҳам дар китоби тоҷикони худ ба ин масъала равшанӣ бештар андохтанд ва ман фикр мекунам ки шумо дар кулбори худ бо андешаҳои пур аз маорифпарваронаву хиратгустарӣ ба ин барнома омадед ва фикр мекунам ки онро пешкаши бинандагон мегардонед. марамад устод. ҳаёти фарҳангии мардуми тоҷик дар асрҳои 11 ва 13 ин давоми он комёбиҳое ки халқи тоҷик дар замони Сомониён ва дар зери сиёсати хиратмандонаи Исмоили Сомонӣ ва ворисони он ва вазирони давлати Сомониён ба монанди Балъабию, Утбию ва дигарон сурат гирифта буд, идомаи худро ёфт. ва новобаста аз он ки ҳокимият ва ҳукмронии сиёсӣ як муддат дар дасти ғазнавиён, қарохониён, баъдтар салҷуқиёну хоразмшоён бошад, минбари илму адаб ва фарҳанг дар ин давра дар дасти тоҷикон буд ва ҳокимони ин сулолаҳо хуб дарк мекарданд ки бе истифодабарии нерӯи зеҳнӣ ва илмии тоҷикон онҳо бо муваффақият ҳукмронӣ карда наметавонанд. ҳам маҳмуди ғазнавӣ, ҳам баъдтар қарохониён ва махсусан салҷуқиён дар ҷодаи ба давлатдорӣ даъват намудан, истифода бурдани нерӯи зеҳнии тоҷиконро дуруст дарк карданд ва то андозаи муваффақиятҳои ин сулолаҳои туркӣ ба заҳмат ва хизмат ва нерӯи зеҳнии маҳз ин фарзандҳои фарзонаи миллати тоҷик ба ҳисоб мераванд. мисол меорем нисбатан ба фарҳанги моддию ва маънавӣ ҷудо мекунем. ин нисбӣ аст. яъне фарҳанги маънавӣ дар китоб, сохтмони биноҳои пуршукӯҳ таҷассум меёбад. давлати салҷуқиён ба рушду нумӯи санъати меъморӣ, шаҳрсозӣ диққати калон доданд. дар ин давра шаҳрҳои тоҷикнишин як симои ба худ хосро пайдо кард. ин нишондиҳандаи пешрафти санъати шаҳрсозӣ, ҳунари шаҳрсозӣ буд. вақте ки шаҳр пайдо мешавад, дар шаҳр ҳунарманд пайдо мешавад. ҳунармандон гуногун мешаванд, ҳам аз асбоби рӯзгор сар карда то асбобҳои илмию мисол бигирем мусиқию, рассомию ғайраю ғайра. дар ин ҷода рушди чашмраси фарҳанги моддии тоҷикон ба назар мерасад. баробари ин худи маҳмуди ғазнавӣ ба золимии худ, ба хасисии худ нигоҳ накарда дарк менамуд ки ӯ ҳеҷ гоҳ бе дастгирии илму адаб худро бузург ё дар таърих номи бузурги худро гузошта наметавонад. аз ҳамин сабаб дар давраи худи ҳукмронии маҳмуди ғазнавӣ ғазна дорои китобхонаи бузургтарини ҷаҳон табдил меёбад. бо рақамҳои гуногун ҳаст. то 40 000 ё ки то 100 000 китобро маҳмуди ғазнавӣ аз
кишварҳои забт кардаи худ ба ғазна оварда буд. хаттотони бузург, чармгарони бузург, устоҳое ки коғаз тайёр мекарданд ва олимони бузург, адибони бузургро ба ғазна ҷамъ карда буд. ба касе маош медод, касе розӣ нашуд, маҷбуран, иҷборан ба ғазна меовард. ва дар байни онҳо аламон Абурайҳони берунӣ буд, ки ӯро ба ғазна оварданд барои рушду намӯи илми худ, илми дақиқ, риёзиёт ва нуҷум ва илми фалсафа. дар ғазна Абурайҳони берунӣ хизматҳои шуд. саволи ман ҳамин аст ки бо ба ин мавзӯе ки шумо андеша доред бармегардем. мо матраҳ карда будем дар аҳди Сомониён Маҳмуди Ғазнавӣ чеҳраҳои илм, адаб, ирфонро дар гирди худ сарҷам намуд. китобхонаи бузургро дар Ғаза созмон дод. Абурайҳони берунӣ тоҷик аст. Абулқосим Фирдавсиам тоҷик аст. чаро Абурайҳони беруниро даъват кард ва Фирдавсиро чандон не? ӯ давлати худро шӯҳратманд кардан мехост. ӯ худро ба воситаи олимон, адибон мехост шӯҳратманд кунад ва ӯ медонист ки обрӯи эътибори давлат дар таърих маҳз аз хизматҳои маҳз мутафаккирон, олимон, адибон вобастагӣ дорад ва баробари ҷамъ намудану зару зевар аз Ҳиндустон ҳазорҳо ҷилд китобҳои илмиро овардааст. китобҳои қадима бо забони санскрит, қадимаи ҳинду ки аз байн рафта буд, ба ғазна овардааст. олимони боистеъдодро ҷамъ намуда онҳоро ба корҳои илмӣ сафарбар намудааст. Абулқосими Фирдавсӣ яке аз бузургон буд ки Маҳмуди Ғазнавӣ онро ба эътибор нагирифта наметавонист. Абулқосими Фирдавсӣ чандон бузург буд ки ӯро инкор карда ҳам намешуд. баъд аз 30 соли меҳнати худ Абулқосими Фирдавсӣ асари безаволи худро ба Маҳмуди Ғазнавӣ пешниҳод мекунад. Маҳмуди Ғазнавӣ шинос мешавад. илмдӯст буд. ин шахси хеле ҷалод, лекин илмдӯст буд ва хондааст ва ё ба ӯ қироат карданд шоҳномаро ва Маҳмуди Ғазнавӣ дарк мекунад ва албатта асари шоҳномаи Фирдавсӣ ин достони шоҳон аст. ин таҷассумгари корҳо, фаъолияти инсондӯстонаи шоҳон аст. ин саҳифаҳои таърихи ҳар як шоҳе ки дар шоҳнома таҷассум ёфтааст ба мардум некӣ овардааст, сабукӣ овардааст, адолат овардааст ва худро ба шояд ба шоҳоне ки дар шоҳнома таҷассум қиёс намуда сибои худро наёфтааст ки ба кадоме аз онҳо ман монандам. яъне куҷост манам дар шоҳнома. ӯро надид. Маҳмуди Ғазнавиро дар шоҳнома надид ва баъдан ӯ дид ки шоҳнома ин асар дар бораи шоҳони Орионнаҷот, ин дар бораи таърихи мардуми Орионнаҷот, ин таърихи Эрон аст, ин қисмати шарқии Эрон аст ки онро Турон мегуфтанд. ягон гуна ба тиркот иртибот надорад. ин Турон ин қисмати шарқии Эрон аст ки дар он ҷо ҳамон ҳайтолиёну дигар бохтариҳону суғдиҳону зиндагӣ мекарданд. ин ҳамон аз як тамаддуни ориёӣ ҳастанд. албатта дар зинаҳои гуногуни тараққиёти худ. яъне ӯро дилгир кард ва ба ҷои 60,000 тангаи тиллоӣ ӯ ба нухра Фирдавсиро қадршиносӣ кард. Фирдавсӣ аз оилаи яъне заминдорони калон буд. ӯ дар оилаи шахси доро калон шудааст. ӯ назар ба дигар мутафаккирони мо дар хурдию дар ҷавонияш ниёзманди моддиёту дигар чиз набуд. то андозае гуфтан аст ки Фирдавсӣ ашрофзода буд ва барои ҳамин вақте ки агар ки ба дигар кас 60,000 нухра медоданд ӯ хурсанд мешуд. лекин на Абулқосим арзиши асар дар замони Сомониён маслиҳат буд ва ваъдаи Сомониён буд ки барои ҳар як байт як тангаи тилло азбаски 120,000 сатр
он ба 60,000 байт, яъне арзиши шоҳнома аз тарафи давлат бояд 60,000 тангаи тиллои қадрёбӣ мешуд, вале инро нашуд. ва аз ҳамин ҷо Абулқосим Фирдавсӣ яъне ҷавоб нависту баъд ба тақибкунӣ сар шуда, вале Фирдавсии бузург монд. ӯ меросе ки ба мо мондааст, мо шояд боз ҳазорҳо сол ба насли ояндаи мо хизмат кунад, на ин ки ӯ меросе ки Маҳмуди Ғазнавӣ мондааст. ҳамин тариқ баробари Фирдавсӣ, баробари Абу Али ибни Сино ки дар ибтидои асри 11 равияи илмҳои ҳам тибу ҳам фалсафаю ҳам табиатшиносиро равнақ додасту ба насли оянда илҳоми бузург мондааст ва силсилаи олимон пайдо шудааст. мо бояд қайд кунем ки асосан вақте ки мо дар бораи ҳамин давра мегӯем, мо дар бораи Умари Хайём, Носири Хисрав, Абу Райҳони Беруниро номбар мекунем. вале баробари ин дар ин давра як мактаби калони таърихнигории тоҷик ба миён омадааст ки як зумра олимони таърихнавис ки асарҳои онҳо ҳозир ба мо ҳамчун сарчашмаи таърихӣ хизмат мекунад. ин таърихи Байҳақӣ, яъне олими муаррихи бузурги тоҷик, ин таърихи Гардезӣ, яъне ба мо мерос мондааст, ин асарҳои Асадии Тусӣ, инчунин як мактаби бузурги илми риёзиятшинос ки дар оқибати худ ба пайдоиши алҷабр, яъне алгебра асос ёфтааст ки дастовардони ҳозираи илми кайҳон ва компютеру он телефонҳои мобиле ки мо таҷҳизотҳои рақамӣ истифода мебарем, дар он маҳз кашфиёти Муҳаммад Алхоразмӣ, асосгузори алгебра, яъне истифода бурда мешавад. ин давра давраи бузурги чашмраси тараққиёти илму фарҳанг буд ва Бобоҷон Ғафуров дар саҳифаҳои китоби худ онро ҳамчун як донишнома ҳар яктаи онро яъне номбар кардааст ва асарҳои онҳоро акс намудааст. аз ҳамин давраи асри 11-у 13 садҳо мутафаккирон, садҳо олимони соҳаи дақиқ яъне асарҳои худро ба мо мерос гузоштанд. ва агар ки ҳар як хонанда ба ҳамин қисмати илму адаби замони асри 11-ю 13 назар кунад, ӯ дар фақат китоби Бобоҷон даҳҳо ин гуна бузургони илму маърифатро, илму адабро дида метавонад. вале на ҳамаи онро яъне имкон дошт Бобоҷон Ғафуров, фақат бузургон ва дигарҳо ҳам дар дигар китоби олимони мо таҷассум ёфтааст, яъне онро мо медонем ва ин ҳам давоми сиёсат, таъсири сиёсати илпарваронаи давлати Сомониён буд ва мутаассифона он дар асри 13 бо омадани ҳуҷуми хунхорони муғул тадриҷан яъне заиф гардид ва маҷбур кард ки бузургони мо ба монанди Ҷалолиддини Балхӣ, ба монанди Камоли Хуҷандӣ, ба монанди дигар бузургон аз ин минтақае ки муғул тасарруф кард ба сӯи Байдарнаҳраю Туркияю Сурия ҳиҷрат кунанд. муҳоҷиршавии бузургони илму адаби мо бо омадани муғулҳо оғоз ёфт мутаассифона. онҳое ки ҷони худро аз зулми муғул озод карда тавонистанд, яъне нигоҳ дошта тавонистанд. вале дар ҳамин баробар аз эҷод, аз фаъолият, аз корҳои илмӣ маорифпарварӣ даст накашиданд. не даст накашиданд, балки ба марказҳои бузурги илмии Машриқзамин сафар карданд, бо олимони бузурги дигар кишварҳо, дигар минтақаҳо шинос шуданд. ва шумо дар ёд доред Ҷалолиддини Балхӣ, яъне агар ки ӯ ҷаҳона намегуфт ки яъне на улвиям, на сифлиям, на аз Булғору Сахсирам, яъне ӯ худро шахси ҷаҳон, фарзанди тамоми олам мешнохт. ва бузургони мо ки ҷаҳондида буданд дар он минтақаҳо илму адаби форсӣ дар байни мардуми туркзабон ҳам равнақ ёфт. яъне намояндагони барҷастаи адабиёти турк ба забони форсӣ аввал шеъргӯиро сар карданд. Устод, дар ҳамин ҳошияи
ҷалолиддини балхӣ бисёр мехоҳам ки дар бораи ибни сино чун ишора рафт аз ҷониби шумо қаблан равшанӣ меандохтед. ибни сино чӣ дастоварди бузург ва чӣ туғёнҳои илмӣ дар бахши табиатшиносӣ, дақиқ, тиб ва дигар соҳаҳо дар ҳамин аҳд ба вуҷуд овард. ибни сино чунон бузург аст ки ӯро на як олими таърихшинос, на як ду, ҳатто аз болои таҳқиқи мероси илмии ӯ институтҳо кор мекунанд, гурӯҳҳои калони илмӣ кор мекунанд, мактабҳои илмӣ ва таҳқиқоти мероси илмии ибни сино. сири ибни сино ӯ чизе ки эҷод кардааст ҳоло ҳам давом дорад ва шояд ҳоло бо чандин солҳо омӯзиши ибни сино, сиру асроре ки ибни сино медонисту онро пешниҳод кард давом дорад. ва албатта ибни сино фарзанди фарзонаи миллати тоҷик ки дар наздикии бухоро дар оилаи тоҷик таваллуд шуда аввалин ҳарфҳои забони худро ба забони тоҷикӣ гуфтаасту аз модараш ситорабону аввалин дарсу ибрат гирифтааст. ӯ дарк мекард ки яъне тоҷик бояд ҷаҳонро донад. ӯ чандин забонҳоро медонист ва аз он ҷумла забони асосии илми он вақта забони арабӣ буд ва форсӣ буд. донишномаро ба забони тоҷикӣ эҷод кардааст. дигар асарҳоашро ба забони арабӣ эҷод кардааст ки ӯ дар натиҷа дастраси омӯзиши олимони ҷаҳон шудааст. ибни сино фарзанди фарзодаи тамоми ҷаҳон аст, вале аз оилаи тоҷик, аз миллати тоҷик, аз халқи тоҷик реша гирифта илми ҷаҳониро ба сатҳи баланд бардошт. вале сиру асрори ибни сино ва фирдавсӣ ҳоло бузург аст ки онро бояд давом омӯзиши онро бояд мо давом диҳем. воқеан ифтихори бузург аст ки таърих ба мо чунин шахсиятҳои бузургро ҳадя кардааст ва воқеан мо ифтихор мекунем, меболем аз чунин. аз нигоҳи шумо ҳамин шахсиятҳо на ҳар кас олим, зиёӣ ба чунин мартаба мерасад. оё табиат, илҳом, эҷод чӣ сире аст ки дар миёни ин гуна табақаҳои гуногун як фарде чун абурайҳони берунӣ, ибни сино, ҳаким абулқосим фирдавсӣ ва даҳои дигар мин ҷумла ин шахсиятҳо падид меоянд? мумкин ба ин саволи шумо боз дигар шахсиятҳо олимон фикру ақидаи худро дошта бошад. албатта ибни синои фирдавсо дар ҷои холӣ дар биёбон ба миён намеояд. тасаввур кунед ки агар ки шумо дар биёбон зиндагӣ кунеду аз муҳити маънавӣ бархурдор нашавед, аз ҳамсояи бомаърифат, аз устоди бомаърифат, аз муҳити бомаърифат, аз муҳити фарҳангӣ илҳом нагиред, шояд он захираи табиие ки худованд ба шумо додааст он нимкола беҳуда ҳайф мешавад ва аз биён меравад. яъне дар ин ҷо як чанд факторҳо ин муҳити хеле фарҳангии минтақаи мовароҳунар, ин муҳити оилавӣ, албатта як хислат ё ин ки он зарурияте ки табиатан ба хуни ин гуна шахсиятҳо ҷой гардидааст. вале муҳит набошад, қадркунии донишу илм набошад, албатта вале мо доштем дар асри 8, 9, 10, 11, 12 ибтидои 13 ин муҳит дар мо хеле фаровон буд ва ман гумон мекунам ки ҳозир ҳам ҳамин гуна шароитҳо ҳаст ва мо бояд ҳар як ҷавони аз кӯдакӣ зеҳни онро бинем ки кӣ ба чӣ зеҳн дорад, кӣ ба китобхонӣ зеҳн дорад. шояд табиатан як кӯдак бисёр зеҳни хуб дорад ва метавонад китобхон шавад, вале дар хонааш китоб нест. тасаввур кунед. барои ҳамин ояндаи тақдири фарзанди худро бояд яъне пешакӣ дар фикри он бошем. бигзор кӯдак баламин дар рафҳоя бинаду гӯяд ки инҳо чӣ ҳастанд ва онҳоро варақ занад. кӯдакҳое ҳастанд ки аз синни
5-6 سالگی به خوندن شروع میکنند. از سن 5-6 سالگی با آموختن زبان خارجی در کامیاب میگردند. یعنی همین شرایط ها در محیط ماوراءالهنر که با اون در اون ابوریحان بیرونی و محمد خوارزمی و ابن سینا و ابوالقاسم فردوسی و دیگران به میان آمدند، در همبستگی در محیط شهر و مملکت، یعنی به نتیجه میدهد. خب در ابتدا گفتیم که تاریخ سبق میدهد و همین سبق است که اکادمیک باباجون غفاروف یک همین شخصیت های بزرگ رو در کتاب جایگیر نمودند. به هر یک خانه تقدیم گردیدن همین کتابی ارزشمند و همزمان رو آوردن باز به تاریخ پر افتخار به شاهنامه و شخصیت حکیم ابوالقاسم فردوسی و دههای دیگر نمونه برجسته امروزه سیاست دوراندیشانه و خردپرورانه پیشوای معظم ملت است. البته اون چیزی که گفتیم که با رشد و نموی علم و فرهنگ و اقتصادیات محیط ضروری برای جوانان لازم است، در ما در تاجیکستان این گونه شرایط‌ها خیلی فراهم است. در نتیجه دستگیری راهبری دولت و خود حکومت ما این شرایط‌ها را داریم. یعنی خودشناسی ملی می‌آموزند. البته و در اینجا درکی هم خودم، هم شخصیت، هم وطنم و هم جامعه ما، این خیلی اهمیت کلان دارد که اگر که در جامعه یک عالم باشد، 2 عالم باشد، ولی اهالی از این علم دور باشد، این گونه خلق و ملت را فریفته کردن، نیرنگ انداختن، دسیسه انداختن آسان است. باید جامعه با فرهنگ باشد، جامعه باید درک نماید منفعت‌های ملی خود. فکر میکنم که بینندگان عزیز با کتاب تاجیکان اکادمیک باباجون غفاروف حتما که رو میآورند، مطالعه میکنند و بیشتر و بیشتر سر این گفته‌ها معلومات به دست خواهند آورد. این بود بینندگان عزیز سلسله برنامه گلچین از تاریخ تاجیکان با اشتراک و اندیشه‌رانی دکتر علم‌های تاریخ پروفسور ذکریا اکرمی در موضوع علم، فرهنگ، سیاست در عصرهای 11 و 13. تا برنامه‌های نوبتی سرسبز و کامران باشید.